Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Инак дӯстон, чанд дақиқа пеш дар шаҳри Милани, Италия, турнири Bellator 287 баргузор гардид, ки дар он варзигари бебохти тоҷик Сарвар Ҳомидов бо рекорди 13-0 зидди варзигари пуртаҷрибаи бразилӣ Хосе Мария Том бо рекорди 49 вохӯрд. ва дар ин навор мо абзори ин муҳорибаро пешкаши шумо мекунем. Лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. хотиррасон мекунем ки барои варзигари тоҷик Сарвар Ҳомидов ин муҳориба дар ташкилоти Bellator дебют буд, яъне аввалин муҳорибаи ӯ дар ташкилоти Bellator буд ва Сарвар ин муҳорибаро дар муддати хеле кӯтоҳ қабул кард. Якм раунд сар шуд, ҷангваро дар маркази қафас вохӯрданд. Варзигари бразилӣ бо пойҳо зарба заданро оғоз кард. Сарвар боша беҷавоб намемонд ва дар ҳар як зарбаи ӯ ҷавоб медод ва якм рақам кор мекард. Сарвар аввал без зарба ба рақиби худ фишор кард ва ӯ маҷбур шуд ки дуюм рақам кор кунад ва баъдан ба ӯ зарбаҳои якто заданро оғоз кард, аввал ба по ва баъд ба даст. Хосе боша дуюм рақам кор мекард ва аз дистансия зарбаҳои пой мезад. Баъди якчанд сонияи ҳамин гуна зарбазанӣ, Сарвар бо зарбаи дасти рост Хосеро ба нокдаун равон кард ва бояд гуфт ки ин нокдауни сахт набуд ва Хосе дарҳол ба пойҳои худ бархест. Баъди якчанд сонияи дигар, Сарвар Ҳомидов бо зарбаи пои худ ба бадани Хосе зад ва Хосеро аз пой афтонд. Баъд якчанд зарбаи дигар илова кард ва довар маҷбур шуд ки муҳорибаро манъ кунад. Ҳамин гуна Сарвар Ҳомидов дар якм дақиқаи якм раунд ғалаба бо тариқи нокаути техникӣ ба даст оварда рекорди худро 14-0 кард. Мо Сарвар Ҳомидов даста ва ҳамаи мухлисони ӯро табрик мекунем. Бояд қайд кард ки дебюти Сарвар Ҳомидов беҳтарин дебют шуд ва мо боварӣ дорем ки ӯ бо ин ғалабаи худ президенти Bellator Скотт Кокерро ба ҳайрат овард ва акнун умедвор мешавем ки Сарвар Ҳомидовро ҷиддӣ қабул карда ба ӯ муҳорибаҳои беҳтарин медиҳанд. Муҳорибаи пурраро дар телеграм канали мо Паҳлавон ТЖ тамошо карда метонен. ссилкаи телеграм дар описани видео. То наворҳои навбатӣ дӯстон хонободу сарбаланд бошен. Дӯстон, барои шумо беҳтарин хабар, акнун шумо метавонед аз ширкати Шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хелба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед.